дар маркази шаҳри душанбе майдони дӯстӣ дар паҳлӯи муҷассамаи шоҳ исмоили сомонӣ баландтарин табақи суманак ки рамзи баҳору наврӯз аст қомат афрохтааст. дар майдон ҳамчунин дарахтони пургул, гулҳои рангоранг ва дигар ороишоти наврӯзӣ насб гарданд ки аз омадани наврӯзи дилафрӯз мужда медиҳанд. бори аввал аст ки бузургтарин табақи суманак рамзи баҳору наврӯз дар маркази пойтахти тоҷикистон гузошта мешавад. аз 1 март то 20 апрел бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе дар ҳамкорӣ бо маркази миллии иттифоқи ҳунармандон ба муносибати ҷашни наврӯзи байналмилалӣ таҳти унвони ярмаркаи наврӯзӣ душанбе 2020 дар пойтахт намоишгоҳи баҳории ҳунармандон баргузор мегардад. намоишгоҳ ҳамарӯза аз соати 10 то 23 шаб идома меёбад. инчунин ҳамарӯза аз ҷониби рассомону устодон барои истеъдодҳои ҷавон дарсҳои омӯзишӣ гузаронида мешаванд. мақсад аз баргузор намудани ярмаркаи мазкур дар сатҳи баланд ҷашн гирифтани наврӯзи байналмилалӣ ва шиносоӣ бо асарҳои ҳунармандон, рассомон ва кулолгарони дохиливу хориҷӣ дониста мешавад. боиси таъкид аст ки ҳамасола иди наврӯз дар гӯшаву канори тоҷикистон аз ҷумла дар шаҳри душанбе бо шукӯҳу шавмати хоса таҷлил мегардад. ташаббускорони намоишгоҳ тасмим гирифтанд ки дар хиёбони рӯдакӣ ярмаркаи баҳорӣ баргузор намоянд, то дар он сокинону меҳмонони пойтахт ва хориҷиён ҷамъ омада аз маҳсули дасти ҳунармандони тоҷик бархурдор гарданд.